алайкум дӯстон, ҳамватанон, инчунин подписчикои канали Универсал ТВ. Айни ҳол мо ҳузур дорем дар яке аз мавзеъҳои истироҳатӣ, яке аз мавзеъҳои сайёҳӣ дараи хушманзараи Ромид, ки ин мавзеъ бо номи яъне ки оби лӯяк маъруфу машҳур гардидааст. Ҳамасола бисёри сайёҳон барои истироҳат ба ин минтақа омада ва дар фасли гармо истироҳат мекунанд. ин минтақа аз деҳаи Ромид дар масофаи 2 километр поёнтар ҷойгир шудааст, ки айни ҳол мо меравем аз дохил чӣ гуна аст инҷо ба шумо мо ошно месозем.